Акай Марио подводить нака, акай Маъруф. Может, қатимам шарт мекунед? 1000 сомонӣ. Суми калон. Хиёл мекунам, ту бой метӣ. Биё бирем ин батла тамошо кунем, ки видео намеброя. Ман бояд дира 1000 сомон битам. Audio Jungle. Сум доранда. Биё, фикромона пурс. Навик мезана ё Марио? Ман да ҳардиш, ба худо, братан, ҳардиш братан. Не, ту нашоти реп бугу. Ман нашоти фикр реп мекунам, мегум. Навик. Гӯш кун, Навика гапош зурай, бешухӣ, Навик слишком гапои зур мезана. Салому алейкум, бародаро, бачаҳои оча. Ман як конкурси хидмат девона гузарондум ба ёрдами шумо, бародаро. Ман дуюмин конкурси хидмат сар додум, ки ҳамагӣ 2600 та билет дай, нархи билет 200 рублай, бародаро. Шоҳҷоизааш инам BMW тройка соли 2000, беғарзи як та дигар роҳхат ба Дубай ва 50 та дигар конверти плея, бародаро. Конвертҳои 10 ҳазора, 5 ҳазора, 3 ҳазора, 1000 рублай, мақсад чор намуд конверта, общий 50 та конверта. Ва касе ки бисёр билет мехара, ҳамун шарта, касе бисёр билет мехара, 300 доллар тӯҳфа барои билети бисёр харидан. Бародаро, мошинча состояние ш бениҳоят хушрӯ аст, мошинчаи бениҳоят зури бада, мошинча ай пешна қисёнкаш, мошинча идеальный бадай. Короче, BMW тройка, состояние мощный да, максимальный состояние. Ина, бачаҳо, тамошо кунед, оз бу полный обзор ш мекунам. Бародаро, мегум, 2600 та билет, нархи билет ҳамагӣ 200 рубл, 2600 та билет ай. Бародаро, успеть кунем, бидроем, бихарем. Конкурси аввал монда байни 3 ҳафта, конкурси 09 дар 3 ҳафта гузаронем, бародаро. Максимально честно мегузара, билетҳо ҳамаш капсула мешава, бародаро. Намепечонем, ягон кор намекунем, ҳама билетҳо капсула мешавад. Капсулада мепечонем билетҳоро, мепартоем, бачаҳо бозӣ кунем. Бачаҳо, ча мақсад, касе билет харидане, номери Сбербанк, номери Ватсап, я номера да Сбербанк чека партоен, да Ватсап бинависонен. Номери Душанбе Ситирам да комментария подкрепить мекунам, картаи корти миллӣ метавонед да уҷарам партоен. Дастгирӣ аз шумо интизорум аст. Мариорам бад нест, Мариорам зур мезана. Хай, гуфта намешавад, чизе шава, як текст чай мебура, як гапе мешава, ки уҷода нервиёто Чагу ҷазир мекуна. мекуна. Батлайно ҳарди зуран, ҳарди зуран. Букмекеро коэффициент метавон ку, коэффициенти Навик як дай. Э, не, ака. О, коэффициенти 1,87, 1,87. 1,85 ба 1,87, хай, намешавад. 1,85 Марио. Не, 1,85. Барои ман Марио. Хай, барои тура Ман не, голос ма Марио. как Ман Марио да букмекер. ставка монду. Ман Марио да ставка монду. Мемонӣ ёзи чанд сум? Ҳардуму? О. Чанд сум, яка? Ман 100 сум мемонам Навик да. Не, намешавад. 100. Ё суми калон монем, ака. 2000 сумӣ. Не, 500. Суми калон. Хай, 1000. 1000 гуфтум. Тамом, ака. Тамом. Акай Марио подводить нака, акай Маъруф. Ман намедонам, короче. Ман фаҳмидам, охи. Просто мегӯм, О, Навик. барои читон зурай, короче, агар ами акай Наврӯзам братай, акай Маъруфам братай, 100 сими барои шоҳид. Ман надорам, ман ба ҳеҷ чӣ шоҳид мешавам. Э, биё, ту чӣ, ку батл намеброя. Медони, ака, батли Шон Райдер буд ку, як рӯз пешакӣ мо дар Қирған будем, и хеле биё бирем ин батла тамошо кунем, ки видео намеброя. Бешхи светҳо омардагӣ будем, хеле касал будам, омадам. Дидум аду да батл. Инам и хеле биё бирем тамошош кунем, ки нам батл намеброя. Ҳамон хеле ҳамши. Ҳамон хелши гап еши, биё, ту гап наза. Биё, 100 сом гирифтарӣ буд, девонаи чизи шарт кунем. Чӣ ба? Ох, касе бубра, Наврӯзам мегум, хуб братай, Мариорам бриде, короче. Тамом, ака. Ма Биё, як бор дигар. сина Бір шарта. Ман то ҳозира хиёл мекунам, ту бой метӣ. Метавонед сабабша гуфта? Сабабаш бекграунди Навик, яъне фони Навик бақувваттарай. Прошлый батлои Навик ай батлои ту қад сравнивать кунӣ, ай вай замину осмон ай батлои ту фарқ мекунанд. Навик словарный запас аш ай туда бисёртарай. Навика ҳозир техничный тарай, битда созтарай ай туда. Ва единственный, меган, ҳама гуфтесан, единственный плюси ту и фактай. Ҳозира батло ҳамаш ба фактай, но ман намедонам, ту чӣ факт дорӣ. Барои он фактота ба иномат нагирифта, инаи чизо қати Навик, агар теоретически бигирем, Навика чанд дода будему, букмекерски гуфтем, чанд додемш? Короче, ма туда чита бисёртар додам да коэффициента. Может, ман хая видео дидам, қади Далершо шарт кардагиам, может, қати ман шарт мекунӣ? 1000 сомонӣ? Не, сум не, ака, ман сум не, хай, худо даст почам да сума кор мекунам худам. Чӣ шарт мекунӣ? Ман Навика бубурам, ака, видео мекунем, видео мекунем дар канали худтон. Короче, нами хеле чӣ таърифе ҳаста, короче, нам хеле таърифам мекунем. Ман баъд мегардем, мегӯем ки, гӯш кунед, баъд мегардем, мегӯем ки ман дигар ягон батлера қайти баробар намекунам. Ягон батлера? Ягон батлера ба ту баробар карда наметавонам, ту чемпиони барои мараи то мурдан. Тамом. Мекунем? Договорились. Тамом. Ай тарафи шумо чӣ, ма чӣ кор кунам? 1000 сум ёки ягон чиз дигар? Не, ма тра ягон услова намемонам. Ҳами ту главный як коре кун, ки ҳами гапҳои гуфтагӣ да сазовор бошӣ. Ман бояд дира 1000 сомон битам, хирсан наша наметумад, надорум сум. Сум надорум оли. Ваҳ, чайма барои 1000 сомон омадиё.